салом дӯстон ва мухлисони MMA тоҷик, ба канали мо хуш омадед. боз мо ба шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз MMA ҷаҳон ҷамъ овардаем ки пешкашатон мекунем ва шумо моро бо лайку комментария дастгирӣ намоед. спонсори видеои имрӯзаи мо интернет-магазин либосҳои мардона мебошад ки ба шумо беҳтарин либосҳо ва пойафзулҳои гарми зимистонро бо нархи дастрас пешниҳод мекунад. ҳама либосҳо аз матои олидараҷа ва пойафзулҳо бошанд, аз чарми тоза истеҳсол шудаанд. худ ва наздиконатонро бо либосҳои гарм аз фасли сармо эмин нигоҳ доред. барои фармоиш дар васиби рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар намуди либосҳо телеграм канал дар зери комментария ҳаст. варзишгари тоҷик доробшон наботов бо рекорди 6-0 бо варзишгари рус Мурат Биларов 7-1 дар лигаи Fight Night Global имрӯз баромад хоҳад кард. муҳориба дар шаҳри Москва толори Live Arena баргузор мешавад. оғози муҳориба соати 18:00 ба вақти Москва аст. аллакай маросими вазкаширо варзишгарон бо муваффақият паси сар карданд. прямо эфирро метавонед аз телеграм канали мо дарёфт кунед ки силка дар комментария ҳаст. бояд гуфт ки доробшо барои ин муҳорибааш тайёрии ҷиддӣ дида дар як толор бо варзишгарони машҳури ҷумҳурӣ Самадар Муродов ва Давлат Чӯпонов тамрин кардааст. биёд якҷоя ин варзишгари бебохти тоҷикро дастгирӣ карда дар комментария доробшо ба пеш менависем. Сергей Павлович гуфт ки ин ҷанг барои камарбанди воқеӣ хоҳад буд. барои ман ин камарбанди воқеӣ аст. ман фикр мекунам ки ин як ҷанги хело ҷолиб ва тамошобоб хоҳад шуд, зеро дар ин ҷо як ҷанги воқеӣ мешавад. ду ҷанговари дар вазни вазнин меҷанганд ва дар ҳар лаҳза ҳама чиз рӯй дода метавонад. ёдовар мешавем ки муҳорибаи унвонӣ байни Сергей Павлович ва Томас Пинал чорабинии муҳимтарини мусобиқаи UFC 295 хоҳад буд ки 11 ноябр дар Нью-Йорк баргузор мешавад. гонорари Павлович барои ҷанг бо Аспинал барои ӯ бузургтарин дар таърихи касбиаш хоҳад шуд, ҳатто бе бонуси фурӯши PPV. пардохти кафолатноки Павлович барои ҷанг бо Аспинал тибқи маълумоти Nifights бояд аз $400,000 зиёд бошад. Аспинал бошад $300,000 мегирад. дӯстон, агар хоҳед хабарҳои MMA-ро боз ҳам хубтар хонед, дар телеграм канали мо обуна шавед, силка дар комментария ҳаст. мо бошем бо шумо то видеои навбатӣ. хайру хуш мекунем. хайр дӯстони азиз, шоду пирӯз мемонед.